салом алейкум бародарон ва фарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз дар бораи яке аз мавзӯъҳое ки дар ҳақиқат ба мо шарт ва зарур аст бихостем барои ана ҳамон камтар суҳбат кунем. аввалан барои нарх-навои мошин пурсидестем бародаро. насиб рӯзои наздик дар ҳамин канал мешавад ва барои нархи мошин ки бисёр видео мепархем, ссилка дар таги ана ҳамин видео ҳаст. ҳатман дар омада ҳозир обуна шавем. канали мошинай, нархи мошинай номаш. ҳатман дар омада ҳозир подписатсия кунем. ба канали нархи мошинҳо обуна шав ва аз нархҳои мошин дар Тоҷикистон бохабар бош. мавзӯи асосии мо имрӯза дар бораи меҳру муҳаббати фарзанд ба модар. дар ҳақиқат бисёр мавзӯи хуб аст ки имрӯзҳо ҳастанд нафароне ки ба ғарибӣ мераванд, яъне ба муҳоҷират мераванд. хай барои ризқи рӯзии кофтани ёфтани зиндагиро пеш бурдан. ҳамаи мо шумо медонем ки сафар ба муҳоҷират мекунем. худам ҳам дар муҳоҷират ҳастам ва албатта ки барои ризқи рӯзӣ меравем. бисёр кори хуб ки меравем, кор мекунед, аммо як чиз ҳасте ки бояд падару модарро фаромӯш накунед, чунки ҳамаи чиз ёфт мешавад. ҳамаи чиз ёфт мешавад бародарон. пул ҳам, хона ҳам, зан ҳам, худо насибтон карда бошад, фарзанд ҳам, ҳамаи чиз ёфт мешавад, аммо дар модар асло дигар ёфт намешавад. ва барои ҳамин дӯстони азиз ҳаракат кунед ки дуои падару модарро гиред. яъне меҳру муҳаббатон ба падару модар камда шуд, донед ки зиндагии шумо ба баракат намегзарад. барои чӣ гуфтагиям ки ҷаннат зери қудуми модарон аст. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳаракат кунед ки падару модартон аз шумо розӣ бошад. барои ҳамин хостем ки имрӯз, яъне баъди ана ҳамин видео, ҳатман ба падару модартон занг занед, аҳволпурсӣ кунед ва аз аҳволи модартон пурсон шавед. видеоро ҳамада паҳн кунед ки дигаронам тамошо кунанду ҳамин хел занг занаду модарашро аҳволпурсӣ кунад. боқӣ дар хонаи худо бошед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.